салом дӯстони азиз, ман Мадина Назарова, иштирокчии давраи финалии лоиҳаозмуни зебосанам ҳастам. рӯйхати рақамҳои иштирокчиёни марҳилаи сеюми озмуни ҷумҳуриявии зебосанам 2019 чунин аст. шумо метавонед рақами дилхоҳ иштирокчиро гирифта ба рақами кӯтоҳи 5021 равон намоед ва ба тарафдории иштирокчии писандидаатон овоз диҳед. Назарова Мадина, зодаи шаҳри Душанбе, 21 сола, қад 1.74, шавқ тенниси рӯи миз ва рондани мошин, ҳунар, наттоқӣ ва шеърхонӣ. Агар хоҳед ки ба Назарова Мадина овози худро тақдим кунед, рақами 08-ро барчида дар ҷои матни паёмак ба рақами 5021 равон созед. дар оила ман фарзанди калонӣ мебошам. албатта ки дар шаҳри Душанбе ба дунё омадам, дар оилаи соҳибкор. падар модарам маро хеле ҳам дӯст медоштанд, чунки ман фарзанди калонии оила будам, яъне дастёри модарам будам. таҳсилро бошад аз мактаби рақами 89 шаҳри Душанбе оғоз намудам. мактабро бо баҳои хубу аъло хатм кардам. муаллимаи аввалинамро дар хотир дорам, яъне дар мактаби 89 будан. он кас Шералиева мавҷуда буданд. бениҳоят зани сахтгир ҳам буданд. дар мактаб бо баҳои хубу аъло мехондам ва фанҳои аз ҳама писанди ман ин фани забони олмонӣ буд. мактаб худ бо забони тоҷикӣ буд, аммо забони русӣ ва олмонӣ низ меомӯхтем. ба ман бештар ин фанҳо писанд буданд. мехостам ба журналистика дохил шавам, аммо падару модар иҷозат надоданд. онҳо мехостанд ки ман ё мединистут ва ё ин ки ба ҳуқуқшиносӣ дохил шавам ва ман ҳуқуқшиносиро интихоб кардам. факултаро низ бо баҳои аъло бо дипломи сурх хатм кардам. субҳи ман аз варзиш шурӯъ мегардад ва аз сабабе ки ман ба варзиш машғул ҳастам ва хӯрокҳои серғизо на он қадар истеъмол мекунам, яъне хӯрокҳои парҳезӣ ва дурустро бештар истеъмол менамоям. имрӯз нақшаи кории ман хеле зиёд аст ва ман барои субҳона омода намудан вақти зиёд ҷудо карда наметавонам. аз ин рӯ мехоҳам як намуд субҳонаи зудтайёрро омода созам. ман мехоҳам субҳонаро бо помидор ва панир орёш диҳам. ба фикрам тухм аллакай омода шуд. рости ман аз хоб каме дер мехезам. аллакай бародарони ман дар мактаб ҳастанд. падару модарам бошад, онҳо соҳибкор ҳастанд ва онҳо аллакай аз паси кору бор баромаданд ва ман худам танҳо мондам. дӯстон, ман аллакай омода ҳастам. меравем ба толори варзишӣ.
3 сол аст ки ронанда ҳастам ва дар соли 2018 бошад, дар озмуни автобону 2018 ронандаи беҳтарини сол миёни занони ҷумҳурӣ интихоб шудаам. ва ман ин касбро, яъне ронандагиро аз модарам омӯхтам. Модарам низ ронанда ҳастам. аз хурдӣ ба варзиш бениҳоят шавқу рағбати зиёде дорам. Муддати 4 сол аст ки ба варзиш машғул ҳастам ва ҳар саҳар ба яке аз варзишгоҳҳои марказӣ рафта ба варзиш машғул мешавам. Варзишро аз давидан оғоз мекунам, тӯли 1 соат медавам ва 30 дақиқаи дигар бошад ба тенниси рӯи миз машғул мешавам ва баъд аз он 30 дақиқаи дигар ба шиноварӣ низ машғул мешавам. забондонӣ, ҷаҳондонӣ ва ман низ ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ низ машғул ҳастам. Яке аз онҳо забони англисӣ мебошад. Ман айни ҳол дар зинаи 4-уми забони англисӣ қарор дорам, яъне омӯхта истодаам. омӯзиши забони англисӣ интихоби худам аст ва боз модарам дар ин ҷода сахтгирии зиёде мекунанд. ба фикрам малакае дар сар шудааст. хуб, хомӯш меистед. Sorry, may I come in? Yeah, sure. Thank you. дарси англисиам ба итмом расид ва мо тасмим гирифтем бо ҳамроҳи дугонаам Садбарг ба яке аз қаҳвахонаҳои марказӣ барои хӯроки нисфирӯзӣ равем. Хуб, меравем. хӯроки нисфирӯзиро бошад дар яке аз қаҳвахонаҳои наздик ба ҷои кор ва ё наздик ба макони таҳсил истеъмол мекунам ва хӯроки шомро бошад ҳатман дар доираи оила бо ҳамроҳи падару модар нишаста дар сари як дастархон бо суҳбатҳои гарму самимии оилавӣ мегузаронем. азбаски намехоҳам ба фарбеҳӣ дучор шавам, бештар ғизоҳои дурусту парҳезиро истеъмол менамоям.
ман дар чорабиниҳои ҷамъиятӣ низ бениҳоят фаъол ҳастам ва дорои бисёр сертификатҳо, сипосномаҳо ҳастам ва инчунин хатмкардаи курси духтарони сарвари назди Кумитаи занон ва оила ва боз дар озмуни автобону ки ҳар сол ба муносибати рӯзи модарон доир мегардад. Ман низ дар он озмун ширкат варзидаму соҳиби шоҳҷоиза, яъне ронандаи беҳтарини соли 2018 интихоб шуда будам. Хатмкардаи курси пайравони пешвои миллат дар назди Кумитаи кор бо ҷавонон низ ҳастам. ман дар форумҳои на танҳо дохили ҷумҳурӣ, балки берун аз ҷумҳурӣ низ ширкат варзида Тоҷикистони азизамонро муаррифӣ низ кардам. яке аз онҳо сафар ба ҷумҳурии Қазоқистон буд ки дар он ҷо ман ҷумҳурии Тоҷикистонро дар форуми байналмилалии миёни ҷавонони аъзои Созмони Милали Муттаҳид иштирок кардам ва муаррифӣ намудам ва соҳиби сертификат низ шудам. ман аз хурди шавқу рағбати зиёде доштам нисбат ба журналистика, аммо падару модар иҷозат намедоданд ва вақте ки дар донишгоҳ дар курси дуюм мехондам, ба ман пешниҳод шуда буд ки озмун баргузор мешавад ва шумо метавонед дар ин озмун иштирок намоед. ва ман пас аз шунидани чунин суханон хостам танҳо худамро санҷам ва вақте ки ман ба озмун рафтам, ман дар фикри кор кардан набудам аслан. ва вақте ки ба озмун рафтам, дидам ки аз озмун гузаштам. бори аввал ки барномаи иттилоотии ахборро гузарондам ва маро дар шабака нишон доданд, баъд аз дидани худам, баъд аз ин ки дӯстон маро диданд, таърифу таснифи зиёдам карданд ва шавқи кӯдакӣ дар ман аз сари нав боз бедор шуд. пас аз 3 дақиқа барномаи иттилоотии ахбор мустақиман оғоз мегардад. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин лаҳза ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахбор аст мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. дар студия бо шумо Мадина Назарова. гаравидани ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. сабаби асосии шомил шудани ҷавононро ба ин гуна гурӯҳҳои тундрав коршиносон бо камсаводӣ медонанд. имрӯз фарбеҳӣ ба бемории рақами 1 табдил ёфта, он ҳамчун масъалаи глобалии нигароникунанда боқӣ мемонад. тибқи маълумоти Созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ, истифодаи нодурусти хӯрок, камҳаракатӣ ва ё ғизои носолим. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. тан сиҳату хонавобод бошед. дар вақтҳои холигӣ бошад, ман аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебарам ва умуман фикр мекунам айни замон ҳамаи одамон аз шабакаҳои иҷтимоӣ васеъ истифода мебаранд ва яке аз фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастам. яке аз онҳо Инстаграм, Фейсбук. рӯзе намешавад ки ман рӯзамро бе истифодаи телефони мобилӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ гузаронам. дӯстони зиёде дорам ва аз хориҷи кишвар ва инчунин аз дохили кишвар низ ва онҳо пайваста саҳифаи маро пайгирӣ мекунанд. ман саёҳат карданро бениҳоят дӯст медорам ва ҳаракат мекунам дар рӯзҳои истироҳати ҳар ҳафта вобаста аз фасли сол ба ҳар гӯшаи кишвари зебоманзарамон, кишвари азизамон рафта сафар кунам. дар фасли зимистон бошад бештар ба Сафедара, ба Алижаронӣ, дар фасли тобистон бошад бештар ба баҳри Қайроқум ва ҷойҳои диданибоб ба мисли баҳри Норак ва дигару дигар.
бояд ҳатман як чизро қайд намоям. Тамошобинон, шумо фикр накунед ки ман духтари пойтахт ҳастам ва аз уҳдаи корҳое ки дар деҳот духтарон мекунанд ман аз уҳдаи онҳо намебароям. Ман ростӣ аз уҳдаи ҳама кори деҳот мебароям. Фикр накунед ки ман танҳо мошинсаворӣ ва сайру гаштро яъне метавонаму тамом. Ман ҳатто дар танур низ нон пухта метавонам. Аммо шароитҳои шаҳр, яъне шароитҳои пойтахт чунинанд ва мо низ мутобиқ ба ин шароитҳо ҳастем. дӯстони азиз, агар ҳунару маҳорат ва зебогии ман ба шумо писанд омада бошад, шумо метавонед ба ҷонибдории ман овоз диҳед. хайр. назарова мадина, зодаи шаҳри душанбе. агар хоҳед ки ба назарова мадина овози худро тақдим кунед, рақами 08-ро барчида дар ҷои матни паёмак ба рақами 5021 равон созед. рӯйхати рақамҳои иштирокчиёни марҳилаи сеюми озмуни ҷумҳуриявии зебосанам 2019 чунин аст. шумо метавонед рақами дилхоҳ иштирокчиро гирифта ба рақами кӯтоҳи 5021 равон намоед ва ба тарафдории иштирокчии писандидаатон овоз диҳед.